бинандагони азиз, барномаи субҳи тоҷикистон идома дорад ва дар ин қисмати барнома суҳбате дорем бо муовини аввали директори маркази тиббии шаҳрии рақами 1 Сабзали Муродзода вобаста ба таъсири гармӣ ва оқибатҳои он. субҳи шуморо ба хайру шодӣ мегӯем. ташаккури зиёд. вобаста ба таъсири гармӣ ва оқибатҳои он андешаи худро мегуфтед. ҳавои гарм барои инсон яъне ки барангезандаи беморӣ мебошад. барангезандаи беморӣ гуфта ба чӣ маъно мерасонам ман? имрӯз мо дарк мекунем ки дар вақти гардиш кардан дар ҳаво, дар берунҳо, вақти сайругашт, яъне ки дар ҳавои гарм ҳатман хоҳем нахоҳем оби бадан кам мешавад. яъне ки бемориёне ҳастанд, бемориҳои хроникӣ ё ки бемориҳои музмин дар фасли гармо бевосита хуруҷ мекунанд. яъне ки аз қабили бемориҳои фишорбаландии шараёнӣ дар мавриди гармии ҳаво, яъне ки гардиши хун зиёд мешавад, оварда ба баландшавии фишори хун мерасонад.